ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умр. Бо шумо ҳастам мисли ҳамеша Ёсинҷони Муҳаммад. баъзе вақт дар бораи модар суҳбат мекунем. вақте калимаи модарро мешунавем, бовар кунед, ҳама пур аз меҳру муҳаббат аст. модарон ба ин кор арзанда ҳастанд, ба меҳри муҳаббати мо арзанда ҳастанд. вале сад афсус ки баъзе модарҳо ҳам ҳаст аз саг дида пасттар аст. албатта шумо қаҳратон накунад, зеро модарҳо ҳам дар ин дунё вуҷуд доштааст ки бо дасти худ ба ҷои обод кардани духтараш, ба ҷои аз хона бо либоси сафед баровардани духтараш кӯшиш кунанд. аммо модаронам ҳаст ки духтари худро, ҳаёти духтари худро бо дасти худ ба як пули ночизе сӯзондааст. акаҷон вақте писар дар Россия будагияй ҳамун солода модари духтара ба як телефон бигем ё ба кадом маблағи ночизе духтараша дар ҳамун фурӯхтай. ӯ писари амаки дигар май, духтара амаки дигарем. ҳамихел ӯ писари Россия меояд, модар ахранигӣ мекунад, падар вақти дар кор писар медрояд, ҳамин кора мекунад, духтара мегирад маблағ. вақте ин бародарамон бар ман чунин суханҳоро гуфт, ростия ман бовар накардам ва қасамаш додам. гуфт ба худо қасам ин рост аст. чӣ кор кардааст? зани амакаш духтари 14-солаашро бо дасти худ ба пули як ночизе, мақсад чӣ қадар пуле бошад, гирифтаасту бо ҳамон писар якҷо кардааст. ва мегӯяд ки худаш яъне посбон истодааст, нигоҳ кардааст, то ин ки касе аз ин ҳол хабардор нашавад.